рӯзҳои гузашта дар ноҳияи Ашт дар ҷоддаи таъмиру навсозӣ дар ду роҳи автомобилгард корҳо баробар оғоз шуданд. Роҳи автомобилгарди Хуҷанд-Ашт таъмир ва роҳи самти Шайдон-Қулихӯҷа аз деҳаи Муломир то Қулихӯҷа навсозию васеъ карда мешавад. Роҳи автомобилгарди Хуҷанд-Ашт дар масофаи 94 километр роҳи аҳамияти байналмилалӣ маҳсуб меёбад, ки аз ноҳияи Бобоҷон Ғафуров то сарҳади Ҷумҳурии Ӯзбекистон мерасад. Дар натиҷаи истифодаи дурудароз фарши роҳ фарсуда гардида ҳар сол пурра таъмирталаб мешавад ва ҳаҷми зиёди корҳои таъмириро дар бар мегирад. Сокинони ноҳия, соҳибкорони ватандӯст ва ашхоси саховатпеша иқдом намуданд, ки ин роҳи муҳими пайвандгари шаҳри Хуҷанд ва ноҳия пурра бо саҳми онҳо таъмир мегардад. маросими оғози корҳои таъмири роҳ бо баргузории чорабинии пазироӣ аз иқдомҳои ватандӯстонаи соҳибкорону аҳолии ноҳия бо иштироки намояндаи дастгоҳи иҷроии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ва собиқадорон оғоз ёфт. раиси ноҳияи Ашт таъкид намуд, ки иқдоми ватандӯстонаи соҳибкоронро мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳия пазироӣ ва дастгирӣ намуда, ҳамаи тадбирҳои ташкиликор, истифодаи маблағҳои саҳмгузорӣ, таъмини асфалт, кори мошину механизмҳо ва коргарону мутахассисонро мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатӣ ва ассотсиатсияи соҳибкорони ноҳия ҳамоҳанг месозад. Корҳои таъмири роҳи Хуҷанд-Ашт бо иштироки намояндаи дастгоҳи иҷроии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, роҳбарияти ноҳия, намояндагони ҳамаи ҷамоати шаҳраку деҳот, корхонаву муассиса ва собиқадорони ноҳия оғоз ёфт. мардуми ноҳия дар ободонии роҳҳо корҳои зиёдеро ба анҷом расонда истоданд. мисол мегирем ҷамоати деҳоти Қонғоз. маҳаллае намондааст, ки дар он ҷо роҳаш асфалтпӯш нашуда бошад. аксари ин корҳо бо саҳми худи сокинони ноҳия, сокинони ҷамоатҳо иҷро шуда истодааст. мақомоти иҷроии ҳокимияти давлати ноҳия тамоми соҳибкорон саҳм гузоштанд, ки роҳи Ашт Хуҷандро аз таъмири пурра бароранд ва барои иҷрои ин корҳо аз тарафи соҳибкорон, мардуми ноҳия, кормандони муассисаҳои корхонаҳо маблағи муайян ҷамъоварӣ карда шуда барои ҳамин кор равона карда шудааст. тамоми шӯрои собиқадорони ноҳия аз ин хурсанд ҳастанд, ки тамоми мардуми ноҳия ҳамин ташаббуса дастгирӣ карда дар ободонии ноҳия саҳми арзанда гузошта истоданд. ба иқдоми ободии роҳи Хуҷанд-Ашт соҳибкорону сокинони ноҳия бо саҳму маблағгузорӣ пайваст мешаванд ва бино ба таъкиди раиси ассотсиатсияи соҳибкорони ноҳияи Ашт Зайлобиддин Мақсудҷонов, ин идомаи саҳму иқдомҳои ватандӯстонаи ноҳия дар корҳои сохтмону ободонӣ мебошад. ободии кишвар аз ҳар як хонадон оғоз меёбад. имрӯз мардуми сарбаланди ноҳияи Ашт аз роҳбари ноҳиямон сар карда ҳама дар ҳашари таъмир кардани роҳи Ашт Хуҷанд мебошанд. мо иқдом гирифтем, ки дар муддати 1 моҳ шоҳроҳи Ашт Хуҷандро таъмири ҷорӣ карда барорем. маблағаш бошад аз ҳисоби соҳибкорони муваффақи ноҳия ва мардуми оддии ноҳия мебошад. имрӯз мо аллакай 12 дулан, яъне ин ки атрофи 400 тонна асфали гарм оварда атрофи 20 километр роҳро аз таъмир баровардем. дар маҷмӯъ 1250 тонна асфали гарм кати шоҳрои Ашт Хуҷанд аз таъмири ҷорӣ мебарояд. роҳи Хуҷанд-Ашт дар бору мусофиркашонӣ аҳамияти муҳим дошта, тавассути ин роҳ дар як шабонарӯз беш аз 2000 адад воситаи нақлиёт ҳаракат мекунад. таъмири ҷории роҳ суръат ва бехатарии ҳаракати нақлиёти боркашону мусофиркашонро таъмин менамояд. пешбинӣ шудааст, ки корҳои таъмири ҷории роҳи Хуҷанд-Ашт дар 1 моҳ анҷом хоҳад ёфт. барои ин кор беш аз 1250 тонна асфалти гарм истифода карда мешавад. асфалти гарм аз заводи асфалти ноҳияи Бобоҷон Ғафуров таъмин ва корҳои таъмириро коргарону мутахассисони муассисаи давлатии нигаҳдории роҳҳои автомобилгарди ноҳияи Ашт бо истифодаи мошину механизмҳои роҳсозӣ иҷро менамоянд. дарозии роҳи Ашт Хуҷанд 94 километрро ташкил мекард, ки ин аҳамияти байналмилалӣ дошта ба ҳисоб меравад. дар ин роҳ гузариши мошинҳо дар як шабонарӯз зиёда аз 2000 адад нақлиётро ташкил медиҳад. бинобар ин аз тарафи соҳибкорон ва аҳолӣ низ иқдом карданд, ки барои таъмири ҷории ҳамин роҳ саҳм гузоранд.
чунин тадбирҳои ободии роҳҳо дар роҳҳои маҳаллӣ дар ҳар як ҷамоати шаҳраку деҳоти ноҳияи 8 низ маҳз бо саҳму иқдоми сокинону соҳибкорони ватандӯст амалӣ мегарданд. васеъу аз навсозӣ ва мунфарши асосии роҳи байни деҳаҳои мулломиру қулихоҷии ҷамоати шаҳраки шайдон аз тадбирҳои муҳиму калони ободии роҳҳо маҳсуб меёбад. масофаи ин роҳ беш аз 7 километр буда дар пайванди деҳаи қулихоҷа минтақаи кишоварзии чорбодории сайёҳӣ бо маркази ноҳия аҳамияти муҳим дорад ва ин роҳи автомобилгарди доманакӯҳӣ ба ҳисоб меравад. роҳи автомобилгарди шайдон мулломир қулихоҷа пурра бо саҳми аҳолӣ ва соҳибкорону ашхоси саховатпеша бо асфалти гарм аз нав сохта мешавад. корҳои мунфаршкунӣ бо истифодаи техникаю таҷҳизоти муосир бо қувваи коргарону мутахассисон аз рӯи талабот сурат мегирад. ин идомаи навсозию мунфарши роҳҳои деҳоти наздиккӯҳии ноҳияи 8 мебошад ки соли гузашта дар деҳаҳои дӯлона, пунук ва меҳробод бори нахуст иҷро гардида буданд. дар давоми 9 моҳи соли равон дар деҳоти ноҳия баҳри ободии роҳҳо чунин амалҳои созанда иҷро гардиданд. танҳо дар ҷамоати деҳоти Понғоз 15 километр роҳи деҳаю маҳаллаҳо асфалтпӯш карда шуданд. дар деҳаи Ошоба ободии роҳ бо бетон иҷро гардид. дар маҷмӯъ дар деҳоти ноҳияи 8 беш аз 20 километр роҳҳои автомобилгарди дохилӣ мунфарши асосӣ ва обод карда шуд. тадбирҳои ободии роҳҳо дар ноҳияи 8 бо ташаббус ва саҳми соҳибкорони ватанию бурунмарзӣ бо иштироки фаъолонаи аҳолӣ амалӣ мегардад ки шаҳодати ватандӯстӣ, иқдомҳои шоиста ва амалҳои неку ибратбахш дар созандагии ободонист.